Ассалому алейкум, подписчикои азиз, ҳама каса хубе назин. Подписчико бозам бозори корон омадагем. Анам хели материалои фасони аруси бисёртар, бе аруси ба аруси хулоса ҳама намуд. Дар инҷа акси рафта истода аз духтарако. Масалан ани материалои 3500-ара 3400, 3500, 3700 ам баъзиҳо мефурӯхтанд. ҳозир 50% тахфиф кардаган қариб 2700 метиҳад. нигоҳ кунем балхои тозаи оригинал, ҳама корои дастӣ, пешакҳои тайёр. Дига ҳоҷат ба киртара украшенӣ кардану дузандара ғам додан, ахтона ғам додан 10,000 сомон пеш украшенӣ намекунен. Тайёрак 2700 сомон мегирем, фақат да 200 сомон киртатона медозанен. Диден чӣ хушрӯбакай? Манаи расветка дора, балхошон алманали дубаи якум сортай. То анамиҷара духтарако, анами нархай 2700 сомон. Аҷоиб буд хушрӯ. Даҷа ба духтаракони материалҳо ҳаста. Ира бинен чӣ хушрӯбай? Качествошам нормальне, созаки хушрӯ. Нархошон пешина 900 сомон даге, ҳозир аксия кати 550 сомон шудаге. Насангош хамелёни оригинал. Малина дорад, сабзи закия дорад, бардови дорад, хаки цвет дорад. Беҳад хушрӯ. Баъд ин хеле комбахтошон ҳаст духтаро, нусхаи атлас. Кадомиша духтаро нархошон нагуфтам, ма рақамҳои савдогара мемонам. Маълумоти бештарро низ аз савдогар мегирем. Ин хушрӯгира бинен духтаро. Ина лавдомано ҳастай бо парои парокати украшенӣ кадагиай. Ин хушрӯгира бинен хай. Ба тарифа ҳастай. Ина духтарако. Баъд ни хамелён вай ҳастай. Комбахтои чихолкати мепӯшидагӣ ёам оригиналай. Баъд гилдоро бархтои королевский оригинал якум сор гилдошон омадай беҳад хушрӯ. Ина коракҳои дастӣ дора духтарако, сангошонам задагиай беҳад хушрӯ. Дар инҷа вибр калонай масроғара метонем биён ай наздик дида харидорӣ кунен ё ин ки метонем заказ кунен. Анами материал духтарако баъзеҳо куртои Фирӯза Ҳафизова меган, баъзеҳо куртои Арабгул. Хай чизе ки меген инҷа духтаро нархошон беҳад дастрас, оригинали якум сорт. Сроға бозори Корвон, ҳафтум дарвоза аз тарафи пажарка, яъне охири бозор мешавад. Магазини 122, магазини Шагӣ. Баъд духтаракон ни пешакҳоам ҳастай. Ира чанд ном мекунан. Хулоса анами корҳои дастӣ дора, ёрам беҳади бад хушрӯ. Анам ёдам духтарако меҳнат када украшения намекунен. Киртоҳои тайёр. Анам хе мехарену, фақат мебарен, кирта медузонен, тамом пешашда заҳмат дар кор нест дига. Ини хеле комбахто ҳаст духтаро, ни бисеро ҳастай, лавдомано ҳастай, шарф румоло ҳастай, баъд сариё ҳаст духтаро. Сариёшон бинен чӣ хушрӯ, чанд намудай. Индийский куртаҳо барои сари сулфаи арӯсо хулоса. Баъд ин накетоям ҳаст духтарако. Ё ай чанд сомон то чанд сомон? Ай 400 то 450 сомон. Духтаро нигоҳ кунед. Ай 400 то 450 сомон. Даставка низ дора савдогар. Баъд сариё чанд сомон то чанд сомон? Нархошон ай чанд сомон сар меша то чанд сомон? Фаҳмидам. Ай чанд сомон то чанд сомонро дорем? Ина духтаро ай 700 сомон то 1500 сомон. Ина шарфу румолошонам беҳад бисёр буда. Турои арӯсӣ дора, ана комбахтои оригинал дора духтаро. Ини комбахтошон беҳади бад хушрӯ духтаро. Ина атласошон духтаро чанд намудай. Ай 200 сомон то 1000 сомон атлас доранд духтаро. И хушрӯгира бинен духтарако. Ина атласои қадимӣ. И қафасона нигоҳ кунен. Даставка чуне ки гуфтем доранд. Апа биям материалро кушода нишон тиен. Гребштагим духтарако камтар овоз беземон десе. Аммо байрон. Ҳозир кадомеро кушода будем ку ҳаморо нишон тиен. Нархошон я бор дига гам мезанен напаҷон. Духтаро и хушрӯги материала бинен. Аҷоибот фасоне. Ёр чанди каден оз аксия кати? Духтаро 900 сомон, материала 650 сомон када ира бинен. Аҷоибот фасон, лав доман якум сорт. Расветка дошта боша апай? Кадомаш? Амбуро абзор кунем. Анам ёя духтарако ина гӯшворакҳоро расветкош будай. Чанд расветка дора, ҳама цветош хушрӯ, на малинашам беҳад хушрӯ будай. Кабути осмонӣ, электрик, ни рози пастак беҳад хушрӯ духтаро. Нархошонам беҳади ба дастрас. Чуна ки гуфтем аксияи суроғара фаҳмондам духтаро. Ма рақамҳои савдогара мондам. Савдогар гуфти вай гапо обтовикам ҳаст, донарам ҳаст. нашоти даставка маълумоти бештарро низ аз савдогар мегирен. И комбахто чанди апаҷон?
духтаро их комбахта хушругиша бинен сер сангак нархш 500 сомон бовар мекунен. Ина духтаро ранги зард кабуди тёмно-синие хулоса чанд та ранг дора. баҷидам нихали вибро ҳастаям қа хушрувакан хулоса вибр кардум марҳамат суроғара додам биен ай назик дида харидорӣ кунен подписчикои хушрӯйма инишам нишон тим я бори дига лавдоман и хушругира бинен духтаро иш чанде апа 850 сомон ина духтаро аҷоибот фасон материалои аруси Пишкои хушрӯйма материалора ҳамаша нишон додам кадомеша чунон ки гуфтам нархи навон нагуфтагиям ватсапи савдогар да менависен шумо да адени сурат мепартия даҷа куртои аруси беҳад бисёра вибр 1500-рам доранд 2000-рам доранд духтаро и хушрӯгишона бинен кадомеш ки нарх гуфтагӣ нест метавонед дар ватсапи савдогар нависен доставка ба ҳама ҷо доранд духтарако ин хушрӯги материалоя бинен духтарако қисми 1500 сомона материалошон кадомеша хушрӯ абзор накардам духтаро ё ин ки саросимагӣ карда гузаштам фақат дар ватсапшон менависен аделни сурат мепартена шумода ҳамаш расветка дора бисёриашон лавдоманои оригинал бархитои духтаро беҳад хушрӯан ина ёра бинен духтаро чихе фасонакан расветка ҳам дора ина бо якташа оз кушода нишон метиҳем и хушрӯгира бинен духтарако сангои оригинал сваровски ва хамелеон доранд и фақат оз хамелеон дошт духтаро ина кушода нишон метиҳем бо ба ҳазр бибинен хелида ина беҳади бад хушрӯ медидам беҳад вибр бисёрай духтаро ина лавдоманои фасонӣ гузаштем ба ани қисмаш духтарако суроғара я бурга мегум бозори Корвон аз тарафи пажарка 7 дарвоза магазини 122 магазинои шишагӣ духтаро маълумоти бештарро низ аз савдогар мегирем ина бисёретон бархитои королевский алманал мепурсен дар иҷа духтаро дар мағозаи 122 дар 7 дарвоза магазинои шишагӣ анам хеле бархитои королевский ҳам рангаш ҳам аднатони оригиналам доранд чуноне ки гуфтем доставкаам доранд нашоти доставка фақат дар ватсапшон нависен ҷавоб метиҳанд шумо духтаро ина мағозаи 122 мағозашон маълумай духтаро